вай кас ки очаат бошад ман хуштоманд ном дорам. фаҳмидӣ? ман дар ҳама кори ман кор дорам. инҷара тоза кун, унҷара тоза кун. ҳеҷ вақт модари ман қадамша дар хонаи шумо намемонад. ҳеҷ вақт модари ман хонаи шумо хостгорӣ намеравад. Film Kelin Erka. келин, келин, лаба очаҷон. як чой дамкара биёр. Хуб шудааст. биё келин. марҳамат очаҷон. келин, лабай. раҳмати калон келин. одам чоя дам кард, чоя 3 бор мегардонад. ба хотири чӣ? ба хотири он ки ранги чой хушрӯ тайёр шавад. келин, лабай. ин чои дамкардагит на гарми гарм, на хунуки хунук. охи одам вақте чоя дам кард, аввал як бор чойника ба оби гарм мечайқона, мепартояд ки даруни чойник тар ки боша, хунук ки боша, чои дамкардагит хунук меша. келин, бар ранги чой иқа баланд андохтӣ. ранги чои хе баланди бад андохтан лозим не келин. одамое ҳастанд ки ранги чоя паст менӯшанд. келин, бахшиш очаҷон. ислоҳ мешавам. дар либосшӯӣ, дар шиштан, дар ҳама кори ман гам мезанам. ягон кори ман маъқул нашуда хуштомадам. охе ҳама чой дам кардан, чие ки дар бораи ҳама чой дам кунӣ ҳам гам мезанам. хуштоман як бало шуд. шӯӣ буда. келин, о келин, лаба очаҷон. инҷо биё. келин, шумо ин либосоя шушта тоза каред? ё шудам очаҷон. чӣ хел шуштан ки доғи либос нарафта? набин, бина дар куҷо қоқ кардӣ ки бӯи нам карсуда? келин, пага ҳамин либоса шавҳари ту мепӯша. апаҷоно, модарҷоно, хоҳарҷоно, акаҷонои ман, шуморо ҳам метавонед ки семени бизнеси худтона дар хонатон нишаста бисозед ва дар як моҳ, яъне аз 3000 то 15000 сомон ва дар солона зиёда 70000 сомонӣ маблағ ба даст биёред. ман яке аз беҳтарин коргарои ширкати Фабелика барои шумо, яъне ки имрӯз тавсия метавам, апай Фуруғбону, ки ҳамин апай Фуруғбону 3-4 сол мешавад дар ширкати Фабелик кор ва фаъолият мекунад. ина бибинед, дар ҳамин 3-4 сол 339000 сомонӣ аз ҷониби ширкати Фабелик, яъне ки фоида гирифтагиай, ба ғайри ҳар моҳа туҳфа гирифтагиай, инчунин барои таваллуди ҳар як фарзандтон аз ҷониби ширкати Фабелик 10800 сомонӣ дига, яъне туҳфа мегирен. барои ҳамин мақсад кадомед ки мехоҳед дар ширкати Фабелик бизнес хитона бисозен, ё хитона делни, ё мисол оилавӣ, метонен апай Фуруғбону ватсапш дар зери экран мондагиай муроҷиат кунен. апай ма тамоми нозукиҳои кора нақта ба нақта шуморо ёд мета мефаҳмонам ва шуморо метонен ҳамхели бизнес кунен. донишҷӯ духтарако 100% шумо метонед кор кунед. апое ки корхонаи давлатӣ да кор мекунед, шуморо метонед ки ҳамин як телефони мобил тонқати мисол дар палнители кор кунед, ҳамхели пуло ба даст биёред. барои ба кор қабул шудан дипломи чизо умуман лозим нест, забони хоҷиро донистан лозим нест, фақат апаҷони мада муроҷиат мекунед. ва як чино гуфта намона, ҳар як нафаре ки
ватсапи апаҷони мада муроҷиат мекуна ва регистратсия мекуна, кора сар мекуна. айҷониби апай фуруғбону вақте ки шумо 2 моҳ 3 моҳ ҳаракат мекунен, директори ширкати Фабелик мешен, ана як чалаи тилло туҳфа мегирен ва инчунин 20 000 сомони дига айҷониби ширкати Фабелик туҳфа мегирен. Барои ҳамин ҳама каса ина ватсапи апай ма мондагиай, бидроем бинависенаш, кор дар мақсад туғритон мекунад, шуморо метавонен ки ранги ҳамин апай ма бизнеси худтона бисозен, пули хуби хуб ба даст биёред. Шуштам ҷаҷон. чӣ шуштан ки доғи либос нарафтай? Набин? Бина дар куҷо қоқ кардӣ ки бӯи нам карсуда келин? Пага ҳамин либоса шавҳари ту мепӯша. Барои анам хе безеб шуштагит ҷангу ҷанҷол меша. Ба айбай нахо либоса ҳамин хел шуянд. Либоса диди ки доғаш монда, я чӣ меандозе ки доғша равона, ё ба даст мешаке ки рава охи ин айбай. Аз мешавам. Ма کاری من کار دارم. اینجا تازه کن، اونجا تازه کن، این خیل کن، اون خیل کن. از یکان کاری من راضی نیستم. هر روز لباسای رنگ برنگ میپوشم. روی موی قیمت، کرته‌های خوشرو، رنگی عروس کرده خودشون میگردن در خونه. من پوشم. چیکار کنم؟ راضی نیستم. همه کارو میکنم، خراب میپزم، لباس میشویم، لباس درزمار میکنم. یکان کارم راضی نیستم. من خانه بی غربتی و چم نمانم. آخی نفت دیدم که خوشتامانه همه کاری کلین کاردار نشده. چای دم کنی دا کاردار میشن، خونه رفتن دا همه کاری من. کارکم بسار ассалому алайкум занак. سلام. занак тайёрӣ мебинин, сар либос мекунин, якунҷор рахкиен, як бор гап намезанем. خونه او چه میرم؟ чӣ ба як бор гап назадем ки мо хонаи модар мерем? модарам ягон сухан накард, ягон гап нагуфт. نه خودم میرم. мо нафаҳмидам. ту хонаи уча танҳо меравӣ? ман дарак надорум, беиҷозати ман? чӣ гапай? дар хона ягон камбудия, ягон мушкилия ки либосота ҷамъ карда хонатон рафтеса? میدونید چی مردک؟ از روزی که من کلین شدم این خانه اومدم نمیدونم هر کاری که میکنم به تب دل اوچه‌تون نیست. همه اوچه شما من نقص ندیدن. من میروم بگذار همون کس دختری میخواسته خودشون کلین کرده بیارن. ده همه کاری من ایراد میگیرن. بیهوده با بیهوده جنگ میکنن. یگان کار هم معقولشون نیست. تا دلم زد نمیتونم. занаки сода. медонӣ, агар модари ма тра маҳқул намекард, агар модари ма тра интихоб намекард, агар ту дар модари ма маҳқул намебудӣ, ҳеҷ вақт модари ма қадамша дар хонаи шумо намемонд. ҳеҷ вақт модари ма хонаи шумо хостгорӣ намерафт. мефаҳмӣ? модари ма 100% тра маҳқул кардагиай ранги анамо хоҳаро ва апаҳои худро медонад. фаҳмидесай? занак,
барои як камбудиитра дар руд гап задан, барои як камбудиитра ислоҳ кардану фаҳмондану ёд додан ки оянда ба фоидаи тай модар қаҳр мекунӣ, тай зиндагӣ рӯ мегардонӣ. ту барои камтарак камбудӣ ки ба фоидаи тай зиндагита пароканда мекунӣ, падару модарта сарха мекунӣ, акаву додарта сарха мекунӣ. ту медонӣ ки ин зиндагӣ ҳазор мушкилӣ дорад, ҳазор пастӣ дорад, вале ҳама чи ай пеш ай. ту медонӣ ки мумкин ҳазорон мушкилӣ хати мо рӯбарӯ шем, ки ин маънои ӯро надорад ки мо барои камтарак камбудӣ зиндагимонро пароканда кунем, ҷудо бишем. зиндагӣ сабр мехоҳад, таҳаммул мехоҳад, меҳнат мехоҳад, ҳаракат мехоҳад. баъд хушбахт мешем, баъд ба мақсаду ба мароми худмон мерасем. я фаромӯш накард. медонӣ занак, вақти хоҳарои ман шавҳар кардагӣ набуданд, апои ман шавҳар кардагӣ набуданд, ман модарам ҳамеша сарзаниш мекард: ин кора ёд бигирем, ин кора бифаҳмем, ин кора бидонем. ина имрӯз ки метонанд, мефаҳманд, медонанд, дар зиндагӣ дар хонаи шавҳаршон азоб намекашанд. мақсади модари ман ҳамин ки ту дар зиндагӣ оянда азоб накашӣ. фаҳмидӣ? ба ҳамин хотир ман туро фаҳмондам, фикр кар, андеша кар, баъд хулоса биро. баъд либосота ҷамъ кар, хонатон бира. хеле ай пеши худат зуд хулоса набиро. ассалому алайкум. салому алайкум. келин тинҷӣ? тинҷӣ очаҷон. келин як савол. вақти дар хона меочад будӣ, оча ҷанг мекард? ҳо, ҷанг мекарданд. мезад? ҳо, хай агар асабӣ мекардам, гуфтаҳошонро иҷро намекардам, мезаданд. вақти кору бороша намекардӣ, аз гуфтаҳош берун мебиромадӣ, хонаи тоза намерафтӣ, хӯрока ҳалол намепухтӣ, ҷанг мекард, мезаданд? аз ин бармеояд ки оча туя дӯст намедошта. не очаҷон, шумо чиҳо мегӯед? он кас очаам ҳастанд, маро дӯст медоранд ва ба фоидаи худам мегуфтанд ки то дар зиндагӣ азоб накашам. чизе мегуфтанд барои худам, барои ояндаи худам мегуфтанд. не он кас маро сахт дӯст медоранд. вай кас очаат буд. вай кас ки очаат бошад, ман хуштоманд ном дорам. фаҳмидӣ? ман хуштоманд ном дорам барои ту. вақте ки ту ҳам кору бори хоная натонистӣ, манам ҷанг мекунам. вақти хӯрок пухта натонистӣ, манам ҷанг мекунам. ба хотири чӣ? ба хотири фоидаи ту. фаҳмидӣ? ба хотири ту. ба гоҳ ту ҳам хуштоманд мешавӣ. корҳое ки ман кардам, ту ҳам ба фарзандонат такрор мекунӣ. фаҳмидӣ? вай ки оча бошад, ман хуштоманд. манам хушбахтии туя мехоҳам, манам ободии туя мехоҳам. шарт нест барои як чизи хурдакак зиндагита вайрон кунӣ. барои як чизе ки дар зиндагӣ барои ту зарар не, барои ту фоида мебиёрад, ту зиндагита вайрон кунӣ, баромада равӣ. ана куртае ки барои ту маҳқул буд, ман харидам. раҳмат очаҷон, бахшиш. ногуфта намонад. вай модар бошад, ман хуштоманд. хуштомандам модар шуда метавонам.